салому алайкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. Видеоро имрӯзара дӯстон намегем чӣ хел дар кадом тема аст, барои он ки ман худ маълум медонам ин чӣ хели темае. В общем тамошо мекунем ва хулосаотона барорехтон. Видеоролик имрӯзара сар мегирем. Рафтем. дар дунёи мо қариб ҳама намуди ҷондорҳо вуҷуд доранд ва ин ҷондорҳоро яке аз одамҳо ба навор мегиранду ба интернет месиртанд. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин ҷин аст, баъзеашон мегӯяд аҷина аст, баъзеашон мегӯяд сояи одам аст. барои ҳамин худатон тамошо кунед ва хулосаатонро бароред ва фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария нависед. як чизи ғайриоддӣ ки ӯро намешавад чӣ бигем, дар подземка дар парковка ба навор гирифта шуд. оператор як мотосиклронро ба навор мегирифт ки ӯ аз парковка баромада истода буд. аммо баъд аз чанде ин камерачӣ дид ки дар камераи ӯ як шахсе ба мисли одам истодааст ки ранги сафед дорад ва ин ранг хело ҳам баланд ҷило медиҳад. дар бораи ин видео маълумотҳо дар интернет хело ҳам зиёд аст. яхе аз онҳо мегӯяд ки ин фаришта аст ва яхелашон бошад мегӯяд ки на, ин ҷин аст. лек бародарон, ман дар як чизаш ҳайрон мешавам ки баъзе аз одамҳо дар комментарияи ҳамин видео нависондаанд ки ин худи худо аст. шумо ба ақидаи ин кофирҳо чӣ гуфтанӣ ҳастед? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. яке аз банаворгири ҷавон дар вақти банавор гирифтанаш дар яке аз ҷойҳои кӯҳна ҷини сафедро мебинад. ин ҷин дар давоми якчанд секунд пайдо мешавад ва ҳамон хел боз гум мешавад, чӣ хеле ки гӯё ӯ набуд. ин ҷавон худаш ҳеҷ чизро нафаҳмид, аммо вақте ки ин камераро тамошо мекунад шок мешавад. бародаро, дар описанияи ҳамин видео ҳамин банаворгир худаш нависондааст ки ин ягон намуд монтаж нест. ин шахс мегӯяд ки ман дар ҳақиқат инро ба навор гирифтам. лек ба ин бовар мекунед ё ки не, ин дар дасти худи шумо аст. ин видеоро як ҷавон дар ҷангал ба навор гирифт. ин ҷавон шаб аз ҷангал ба хонааш баргашта истода буд. ин шахс қариб ба роҳи калон баромада истода буд, лекин дар давоми якчанд секунд аз пеши ӯ як чизе мегузарад ки либосҳояш сафед аст, гӯё ки ин аз дигар дунё бошад. одамоне ки ба интернет сару кор доранд мегӯянд ки ин авроҳи ҳамон ҷангал аст. аҷоиба? лек баъзеашон мегӯяд ки ин ҷин буд дар ҳақиқат
ва ин шахс бояд хурсандӣ кунад ки зинда мондааст. лек ин чӣ буд дар ҳақиқат ҳеҷ кас намедонад. ин видеоро бошад ман якчанд бор аст ки мебинам, аммо ин дафъа инро ман то охираш тамошо кардам ва фаҳмидам ки ин дар байни видеои мо ҷой дорад. дар ин видео ба як кӯдак бинед ки як чизи сияҳ падоби одам ҳамла мекунад, ки ин чиз аз ҳеҷ ҷо пайдо мешаваду ва мисли пайдо шудааш боз нобуд мешавад. бисёре аз одамон мегӯянд ки ин видео дар Индия ба навод гирифта шудааст. мумкин ман хато кунам дӯстон. агар шумо донед ки ин видео дар куҷо ба навод гирифта шуда бошад, дар комментария нависед ва хатогии маро гиред. агар ин видео монтаж набошад, ин хело ҳам тарснок аст. дар ин видео чӣ хеле ки мо дида истодем, як ҷавон дар спални худ хоб аст. бинед дӯстон ки аз ҳеҷ ҷо як чизи сафед пайдо мешавад ва вақте ки ин чиз пайдо мешавад, ин ҷавон хобҳои хело ҳам бад мебинад ва ин шахс дар ҳолати тарс аз хобаш мехезад. вақте ки ин ҷавон аз хобаш мехезад, ин чиз нобуд мешавад. мо чанд фоиз гуфта метавонем ки ин видео ҳаққонӣ аст. бисёре аз одамон мегӯянд ки ин монтаж аст, аммо як хелаш мегӯяд ки на, ин дар ҳақиқат аст. фикрҳои шумо чӣ дӯстон? дар комментария ҳатман нависед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.